аз муноқишаҳои хонаводагӣ чӣ гуна пешгирӣ кунем. чикор кунем ки дар оила муноқиша, ҳамдигар нофаҳмӣ, баҳс, ҷанҷол нашавад. чӣ қадр ки мо дар боло қайд кардем, якумаш ин гӯш карда тавонистан. муноқишаҳо дар оила аз чӣ сар мезанад? аз эҳсосоти ману шумо. ё ҳамсари шумо тез гап мезанад, шумо дар баробари вай ба ҷаҳлу ба дашном робита мекунед, ё ки шумо тоқат карда ва гӯш кардан наметавонед, ё ки гӯш кардан намехоҳед. аз ҳама чизи муҳим ҳаст қонуне ки ҳар як одам вай тасдиқ мекунад сухани рости худаша. ҳар як одам вай суханаш рост аст. новобаста бар ин ки вай дуруст мегӯяд ё нодуруст, вай фикр мекунад ки сухани дуруст мегӯяд. барои ҳамин таҳлил кардан ки дар ҳақиқат интихоби мо, дар ҳақиқат сухани мо, дар ҳақиқат қароре ки шумо қабул кардед вай дуруст аст ё нодуруст. дар ин масъала мо бояд ки истода фикр карда баъд қарор қабул кунем. ин аст роҳи пешгирии мушкилиҳо дар оила.